тавре Азия Плюс хабар медиҳад, ҷамъоварии маблағи барқии истифодагардида дар бозори дохилӣ дар соли гузашта 90% ё 3 миллиарду 244 миллион сомониро ташкил намуд, ки ин нисбат ба соли 2021 ба маблағи 130,4 миллион сомонӣ ё 4,2% зиёд мебошад. Дар ин бора 30 январ Далер Ҷумъа вазири энергетика ва захираҳои оби кишвар зимни нишасти матбуотӣ иттилоъ дод. Ӯ гуфт, ки ҷамъоварии маблағ аз аҳоли 1 миллиарду 259 миллион сомонӣ ё 93% иҷро гардид, ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2021 ба маблағи 107 миллион ё 9,3% зиёд мебошад. ҳаҷми содироти барқ дар умум 2 миллиарду 557,6 миллион киловатт соатро ташкил дод, ки ин нисбат ба соли 2021 дар ҳаҷми 118,4 миллион киловатт соат зиёд буда, суръати афзоиш 105%-ро ташкил медиҳад, афзуд Далер Ҷумъа. Ба иттилои вазир, соли 2022 истеҳсоли нерӯи барқ дар ҷумҳурӣ 21 миллиарду 399,5 миллион киловатт соатро ташкил дод, ки ин баландтарин нишондиҳанда дар давраи фаъолияти низоми энергетикаи мамлакат ба ҳисоб рафта, нисбат ба соли 2021 775,7 миллион киловатт соат зиёд мебошад.